Салом алейкум, ҳамватанони азиз. Номи ман Аюб. Видеообращение ман именно барои назарияи террористии запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Торкистон, кроме Европа. Нахо ки мард бигӯяд ки ту безеби. Нахо ки мард бигӯяд ки сарат калай. Нахо ки мард бигӯяд ки хушуд каҷалай. Нахо ки мард бигӯяд ки ту ранги маймунӣ. Нигоҳшон кунед, мурдия нақшро гира. Ранги блогеро, ранги ҳофизо. Я хелет бо ёра мегӯянд ки оппозитсия. Тогда ами кончини оппозитсия дар ҳамин Ҷумҳурии Торкистон буда. Нигоҳшон кунед як бор дига. Муҳаммад Иқбол Садирдин ба гуфта як апам як чиқириро бикан, дашт кун, як хата нигоҳ кун. Имрӯз ту далбаёб бо чумогита ишон додӣ. Хай шаҳрванд саволот мета, ҷавоб додан натонӣ. Бугӯ ман саволи тира ҷавоб додан наметонам. Чӣ овозша мекушиву баъд чилик зада ӯ чилика дар задни худат мезанам далбаёб. Баъд сар мекунад натиска. Шаҳру ноя. Диден, рақмш бимонед. Мора мардои Тоҷикистона ҳеҷ кас рақм монда наметавонад. Мо рақм мемонем. Именно шумора е бимбара руста нахо ки мард ба ки рақмш бимон. Е далбаёб. Хоино и группаи экстремисто иси гӯш кунед. Направо налево иси гӯш кун. Шумо ки ҳастед ки ай самолети президенти Ҷумҳурии Торкистон, ай падари миллат гап мезанед? Шумо ки ҳастед ки эй беватано, ай буҷети Ҷумҳурии Торкистон гап мезанед, ай номи народ гап мезанед? Ки ҳастед шумо? Шумо ҳақ надоред. Насиб боша имрӯз пага бо як вертолети пеш мехарем барои сафар шаҳру ноҳия дар Ҷумҳурии Торкистон. Президенти Ҷумҳурии Торкистон падари миллати тоҷик да. Ки ҳастед шумо? Ай буҷет. Ку факти далертон? Ку? Худо лаънатон кунад, охи бо мегумтон. Идите, знаете куда? Уже худо фаҳмиде. Шумо ҳақ надоред. Аммо Европада дода бигардем беватано. Хоино. Шуморо падаротон продажни буд, худтон продажни рафтесен, и фарзандотон продажни мерава. Шумо, ман гуфта будам ку, шумо проституткаи европейски ҳастед. Уже фарзандотон проститутка када гаштесай. Суко. Идите нахрен, короче.